шахсони депортатсия видварени ба диққат гӯш кунед ва шахсое ки рестр меғалте чӣ сабабоаш ҳамаша ба диққат гӯш кунед ва илтимос навора паҳн кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо қарор дорем ҳамроҳи акай муслимҷон ки дар назди мо ҳастай. ман саволора метимаш ба диққат гӯш кунед, ба ҳамаи саволоту ман хидман нигаҳ кунед. савол акай муслимҷон, ассалому алайкум. илтимос айн масъалаи депортатсия видварени рестр културна гап зан сар мекунем ай депортатсия. бародароне ки дар депортатсиян мо ягон кӯмак карда наметонем, яъне ки ай депортатсия гирифта наметонем. И въезди маҳкама мақсад и видварена наметонем. Мо толка метонем точно уточнит кунем ки ҳамин бародар ҳаст депортатсия ё нест. агар боша мегӯем ки то ҳамин числора точно мақсад мегӯем ки то ҳамин фалон солу то фалон моҳ ҳамин хели числора маҳкама. И буд мавзӯъ дар бораи депортатсия. яъне шумо аниқ гуфта метунед ки яксолаҳай дусолаҳай сесолаҳай депортатсия ё ки запретаи як гуфта метунед. мегзарем дар дӯстон фаромӯш платния, яъне ки ия мақсад ӯ бародарое ки мақсад ия месанҷан аммо ҳуҷҷатҳои шуморо мисоли паспортро мебинед, акаҷон паспорт. баъзе бародаро мегӯяд ки мо худмон медонем ки депортатсия будем, но чӣ сабабша намедонед, то кайша намедонед. баъзе одамо дар аэропортҳо месанҷанд, шахсое ҳастанд ки кор доранд дар қишлоқанд, дар ягон ҷои он бошанд, мегӯяд каме бисанд, но и платния чанд сум мегирад, ба ҳамин рақамҳо занг занед бипурсеш. хуб мегзарем дар масъалаи ҳози депортатсияву запрет ҳама ҳисоб да, но масъалаи рестра гап зан ака. хуб, бародароне ки уже аллакай дар рестр ғалдагиян, мо да муроҷиат мекунанд ки бародар мо дар рестр ғалтиде, ҳамира мумкин аст кушоданаш. иҷа нигоҳ ки гап масъалаи кушодан да намерава ё ки то што ҳаст ё нест. вақте мегӯем ки бародар агар шумо бидонем ки дар рестрен, мо платна проверка мекунем, документҳои даркориро мепартоем, чеки проверкаро мепартоем, мо проверка мекунем. баъзеош мегӯянд ки мо худмон уже медонем ки мо рестр даем, мо рестр даем, сабабша намедонем. иҷа ҳамин масъалаи рестрда фақат ба як статья маҳкам намекунанд. иҷа сабабош айрӯи карта мешавад, бисёри баъд ка перевод мекунанд, дар рестр меғалта. як дуюмаш масъалае ки бародарое ки дар телефоншон амина доранд, но бо VPN истифода мебаранд, ва ё меғалтанд дар рестр. масъалае ки одамои трудовой договор доранд, уведомлениша дар госуслуга чӣ кардаги нестанд, бо меғалтанд. ҳамихели мели чи сабабо чандтай. И ҳастай сабабе ки ура специально МВД мондагиай запрет, то есть дар рестр мондагиай, и ягон роҳ надорад, дас мо ягон кор намеояд. И штоби ҳамин шаҳрҳо уже покинут на территории Российской Федерации, ҳамеша дас намеояд. мо барои чи платна проверка мекунем. мо ҳуҷҷатҳоро мегирем, юристда пешниҳод мекунем, платна юрист мебинад, моро мега ки анамиш айдаси мо меояд кушодан. яъне шумо гуфтани ҳасте ки ҳамаи рестра кушода наметавонад. бале ҳаст ҳолатҳое ки умуман намешавад кушода. ӯ шаҳрванд ҳатмӣ бояд покинут на территории Российской Федерации дар 3 моҳ, яъне 90 рӯз. фарқ надорад ӯ Тоҷикистон меравад, Афғонистон меравад, Америка меравад, но ай территории Российской Федерация муҳлати 90 рӯз бояд бибурояд. ҳаст статьёе ки сабуктар, масалан ягон перевод хати шудагия ё уведомление надорад трудовоиш, ҳамин сабукоша мо платна аввал проверка мекунем, баъд мегӯем ки бародар ба дили пур мо ҳамин кора дастмон меояд, аз 3 рӯз то 7 рӯзи кориро мо мекушоем метем. хуб, як мисол мегӯем ки ман рестрда меғартам, ҳуҷҷатамо ба шумо пешниҳод мекунам. шумо мегӯед ки мисол 1000 рубл 2000 рубл проверка мекунем. шумо проверка каре статьяша фаҳмидем, мегӯед ки бародар анака ин қадар сум биспор, мо ия мекушоем. хуб, ё ки кушодаш намешавад. шахсое ки кушода намешавад маълум, шахсое мекушоед ҳамун суми проверка да ҳамун суми чӣ ҳисоб мене ки ё суми проверкаш ай чи адил аст. не и агар ки уже мо бигӯем ки ҳамин кор адаси мо меояд, ҳамун шахсияте ки дар рестр бигӯяд ки ҳо ма қатъи мо ҳамкорӣ мекунам, адаст меояд, мо ҳамун общий суммамон минус мекунем 2000 проверкаи рестр 2000 рубл проверкаи рестр. агар ки мақсад қатъи мо ҳамкорӣ кунад, дали шумо бигӯем ки ака кори шумо буд мешудания, ай сари общий сум ҳамонро минус мекунем. хуб, дӯстони азиз, ба як чиз дигар ҳаминҷа бугум дар мобайн қайд кунам. И бародар худшам ҳаҷа мебарад, гарчанде нагуфта будам, ва авиакассарам дорад, ба ҳам дилипур метавонед авиакассаям ҳамин бародар харид кунед. бо чӣ масъала бояд гап мезанем? масъалае ки бисёр мегӯянд ки худшон нишон наметиҳад. охи ҳама ҳамёда чӣ дар корум? худшон медонанд ҳамин бародарон. мо уже дар дигар видеомо қайд кардем ки барои чӣ нишон намедиҳем. мо ҳам падару модар дорем, зан дорем, фарзанд дорем, ҳаёти зиндагӣ дорем. мо намехоҳем барои як сабаби кори проблемаи шуморо буд кардан, гарчанде платния, худмона дар мушкилӣ гирифтор кунем. шумо худтон медонед ки дар территорияи Российской Федерация ҳамин корро гарчанде
ба плюси ҳамин мардума мо мардума ёрдам мекунем чӣ мақсад ҳанаре дорем ай дастмон меомадагӣ кӯмак мекунем но баъзе ҳолатҳое ҳаста ки баъзе бародарода намефора ҳамин недавна буд ҳолате ки қариб мақсад бигирам бипешонам Парпечунад гина. даи Бародаро. телефони ман зиёда ай 1000-та паспорт мақсад 1000-та чек и ҳамиш достаточно барои делаю дафтар карданашон ба ҳамин хотир мо никакой гуфтию встреча ягон зоти одам хати встреча намекунем кадомашам мешиносем ай барои алло ё ки бозорда қатимон кор мекунан люблино садавод южни ворота точка доран адреси вақт соатшам меган мерем қати салом алейкум мекунем гап мезанем уеш ки намешиносем ай дигар райони москва ай дигар тобеи маркази москва чӣ мекунан мо умуман барои страховкаи худмон барои плюс минуси мақсад ҳамин чӣ мо встреча намекунем форашон пожалуйста документора мепартоян ана сума перевод мекунан агар перевод надошта бошанд ҷошона меган ҳамин территория боша мо одамона ё мекунем сума меё ки худшона даъват мекунем ҷои определёне дорем мемона маблағи корира мақсад кор бародарон яхне мо тоҷикем ҳамдигар паставид кунӣ нашава медонам ин кора бисёр бачаҳо дар Москва ин хуб аст аяҷони мақсад алҳамдулилла ақл мо мегира заниматсия каристем бисёр бачаҳо боз такрор мекунем мегӯянд ки мо медонем рестр дем аммо сабаби дар чӣ дар кадом асос рестр ғалтидан оё дар ҳақиқатан як шода мешава ё намешава ана ин бародаро плат намекунанд ба ҳамин хотир бародари худмон акаи муслим ай овозиш бисёр бачаҳои люблино садовод мешиносанд ба хотире ки ҳамин навбанав яъне ки мехостанд паставич кунанд бо тоҷикои худмон пас наша барои дигар миллатҳо гӯш мекунанд бо тоҷикои худмон бахилӣ накунед моҳи шарифи рамазоне парвардигор ҳамаи моро ҳидоят кунаву бародаро занг бизанед ба дили пур хуб шерионар алло баракати акам муслимҷон тамом лайки комментариёта фаромӯш накунед худованд ҳуҷҷатҳо ягонта вайрон накунад баъзе ҳуҷҷатҳо 100% ба бародар ягон ҳуҷҷат дар ҳақиқатан мақсад вайрон чӣ кор мекунад вай мебинад ҳоҷӣ дар охираш як каме мақсад дар бораи бародарое ки дар ҳамон комментария мақсад ба ном худшона мусалмон мегиранд мужики дастоин мегиранд ҳақоратҳои безеб мекунанд худам чанд бор ҳақорат кардиянд мара мақсад ҳамҷа дабайт кардиянд ҳамон бародарое ки агар ягон гуфтиё ки самнени доранд ягон гуфтиё фребшон кардем ягон далели доказатҳо хати боша дар пишти парда воима накунанд охи ҳамин занг зананд мардак боре бигӯянд гӯш кит дар ин ҳамҷа хато кардагӣ хато ай тараф мо боша бахшиш мепурсем агар ай тарафу боша наказат мекунем ай тараф мо ҳам бошам пускай қонун наказат мекунанд аки дунёе ҳаста ки ягон кас беашибкаву бегуноҳу бечӣ нест ҳамаи мо алҳамдулилло ки бо вуҷуди худмона тоҷик гирифтан мусалмон гирифтан бо албатта як минуси камбутие дорем ҳама гуфтиё ай осмон ғалдагӣ нест ба ҳамин хотир бародарое ки худшона мақсад алҳамдулилло тоҷик мегиранд мусалмон мегиранд дар кор нест ҳақорат кардан ин як ҳадисои паҳнавар саллаллоҳу назар кинем аксарияти чиш дар бораи одамое ки мунофиқсифатан ҳамин мунофиқа мега аги ҷо мешиносӣ чихел доказат мекунӣ дар ҳамин на 4 слова ай ҳақората ай даҳаи бадаш ин зарари хитона ӯ ба ҳақорат кардан ай даст ягон кор намея бародар биё ай пеш ҳамин бигӯ ки бародар ҳамҷа хато кардӣ хай ҳама хатокора аз барои алло бубахшон дигар хато намекунем алло нигардон иёрам камкам хеле тира мегӯ баъзеша хайни лайка фаромӯш накунед баъд масъалаи зангзанӣ чӣ хеле занг бигӯ ҳамон бародарое ки 70 10-15 бор занг мезананд фикр мекунанд мебардорем охи ман худам тоқаем инҷа чанд ҳазор одамам илтимос ай ҳама хуб бош салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ҳамин хеле мушкили подробно сразу бига ки ман хеле документ доштам ҳамин қамоқ платит кардагием ё ки ман умуман документ надорам ҳамаша равшанӣ будуза мо ҳам мебинем сразу ответша мегем ҳар як тавра бояд ӯ авсу салом менависам ма бояд алекш бугум ака сози шугу айси созум ака чи хизмата я чи пирсам ин ҳамихи ака як не просто салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ хеле хизмат ай даст мо биё мегем бародар кортон иншоалло буд мешдани ай даст мо наямек брат ай даст мо бародаро ин ҳами рақамҳои ватсап мебинем баъд як гап дигар ҳоҷи як секунд бародарое ки патент доранд дар рестр ғалдагиян аллакай патенташон аннулировать шудагия илтимос моро обращаться накунанд ӯ чизе ки аннулировать шуд мо вастанавӣ кардан наметавонем ай дасти мо ягон чиам намеояд и ягон одаме агар гуфт ки ман хеле сунда вастанавӣ накунам бовараш накунед ӯ чие ки аннулировать шуд сухт тамом уже ягон граница гузарада ё ҳола 3 моҳ мегузарад идам ӯ намеша ай числои аннулировать шудагиш 1 сол баъд мешава а так метавона ки 3 моҳ беста биёяд частни бо будурӯяд регистратсия коғази нигоҳ кунед дӯстон шахсое ки мисол мегӯям ҳамин ватсапа мебинед
салом алейк нанавис издати алейк издат ки ҳам бинавис ассалому алейкум бинавис роиш нака ай таш бад бинавис ки ман ҳамин хели шаҳрванд ҳамин хели паспорти мо ё ки дар регистр ғалтага ё бад дарав мехуна алейк се дар куртай полный бинависе бад рой кини салом несе издат ме кай алейк на кай хизмат майлиш и вақт надора ба он хотир шерино итса дурус бифаҳми алло баракатон тия